тақрибан 40% гарон шудани қимати гази моеъ дар қиёс ба 3 ҳафтаи қабл дар тоҷикистон ронандагон, хусусан ронандагони мусофирбарҳои хусусиро дар вазъи ногувор мондааст. аксари кулли мусофирбарҳои хурду бузург дар шаҳри душанбе тавассути гази моеъ ҳаракат мекунанд ва дар шароити мушкили пандемияи коронавирус гароншавии сӯзишворӣ панҷа ба ҷайби неъматиҳии ронандагони мусофиркаш задааст. ай 2,5 сум не байни 10-15 рӯза не 4-20 шуд. Мардум гиҷо бирам ака. Ака чико кунем? Дар хона шидан як аз 1 сум метия наметия. 2 моҳ бекор дар карантин як гад нашуд. Ба худо ки гов бизафрухтен зиндагӣ буде. Гапа росташ. Ина бо патен боло сам на қабл пули патен аспорем. Нест буҷет. Айса 4-20 мо 2 бор мекунем мирем. Маҷбур. Киҷо шава. дар оғози пандемияи коронавирус дар тоҷикистон мисли аксари кишварҳои дунё раванди поиншавии маводи сӯхт ба мушоҳида мерасид. ҳарчанд қимати маводи сӯхт аз ҷумла гази моеъ чандон поин нашуд, аммо дар ин авохир нархи он аз қимати моҳҳои оғози пандемияи коронавирус ҳам гаронтар шудааст. бензинам ҷои қариб 6 сум шидагая масъалаша бинадохамира ҳама ҷуда нефт арзон шидагая баробар дар тамоми ҷаҳон ғайрлагая нефта нархиш имодаби чихе бензин қиматш диста. фурӯшандаҳои сӯзишворӣ сабаби гароншавии нархи гази моеъро ба камчиншавӣ ва коҳиши воридот марбут медонанд ва бар инанд ки онҳо низ аз гароншавии қимати гази моеъ бар зарар кор мекунанд. қимат шидагия яка сабабе ки газ неста яка ҳамин газ мо дар 4-20 омадага мо 4 ба зарар даже фурӯхтесем ака. дар бисёре аз нуқтаҳои сӯзишворӣ гази моеъ дар фурӯш нест. бархе аз нуқтаҳои сӯзишворӣ дар фурӯши гази моеъ маҳдудият ҷорӣ карданд, аммо масъулони вазорати энергетика ва захираҳои оби тоҷикистон мегӯянд воридоти сӯзишворӣ аз ҷумла гази моеъ дар соли ҷорӣ бештар шудааст. тибқи иттилои ин вазорат дар 6 моҳи соли ҷорӣ ба тоҷикистон наздик ба 580 000 тонна сӯзишворӣ аз ҷумла 227 000 тонна гази моеъ ворид шудааст. ҳозир бармаҳал аст гуфтам ки барои чи ин нарх зиёд шуд ба он хотир ки ширкатҳои тавлидкунанда фикрҳои худшонро доранд ва ҷои мақомотҳои дахтор бояд ҳамн фикр санҷида шавад ки дуруст аст ё дуруст нест аст. тоҷикистон асосан газро аз ширкати актобумунайгази қазоқистон мехарад. дар охири моҳи апрел фурӯши як куб гази моеъ то интиқол ба истгоҳи бекобод аз 105 то 125 доллар буд. дар даҳаи аввали моҳи июл ин қимат то 350-380 доллар баробар шудааст. сабаби дигари қиматшавии гази моеъ дар қазоқистонро бархи таҳлилгарон марбут ба шурӯи мавсими дарави ғала дар ин кишвар медонанд ки талабот дар ин мавсим ба сӯзишворӣ дар дохили кишвар меафзудааст.